ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. умед аз он дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, дар имрӯза набор мехоҳам барои шумо ҳама либосҳои туркиро нишон диҳам. аз халат сар карда ба кожинкаву кардигану пояфзолу материал ҳамаша нишонтон диҳам. духтаро, ин хоҳара ки мо дар хона савдо мекуна борора худашаи Туркия меёра. марҳамат, занҳо фақат нависед дар ватсапуш. касе ки доставка мехоҳа нависен, доставка доран. нигоҳ кунед, анами халатҳои фасони турецки 650 сомонай. и кафейни рангшай ҳозир бо сиёҳшам ҳастай, метавонед ки сиёҳшам харидорӣ кунен. размеро ҳастай, баъд ира мешуви ҳичи намеша. инаиш сиёҳшай аллакай духтаро. ино на сангошон меафта, на материалаш безеб меша. хулас ки качество люксай. бочи хеле медонед, бори хубай чанд солам бошад, ҳами хел хушрӯ меиста. на рангаш дигар мешава, на худаш. марҳамат, хоҳишмандо метавонен дархост кунен. нархаш 650 сомон. ина бори турецки. чӣ хеле гуфтам, сангчои ино намеафта, чӣ ҳангоми шуштан, чӣ ҳангоми пӯшидан ҳам хеле хушрӯ меистанд. мана бо маълумоти бештар аз худи фурӯшанда метавонед ки гирен. инчунин духтарако бисёр хоҳиш мекарданд ки анами хел костюмҳои туриро мода нишон диҳем. ино бисёртар дар ҷойҳои лазерни кожинко фурӯхта мешавад дар бозор. ин хоҳара ки маям дора, сифаташон хубай. марҳамат, каседа дар корай, барои шумо ино 600 сомонай духтарако, ҳичи намешаванд. мана бофтуш сахти хушрӯай. ира шувиам ҳичи намешавам, хеле хушрӯ меиста. чӣ хеле гуфтам, бори туркияй. нархаш барои шумо 600 сомон. як чи дигар духтарако, бо метавонед ҳар он нархе ки ман гуфта истодам, бо рафта як бор муқоиса кунен, бозора бинен, маъқултон шава. баъдан аз ин хоҳарак дархост кунен, мисол агар аз ин нархош туғритон биёя. хулас, размерошон ҳастай. аз болои кирта хушрӯ метова. бисёр мепурсидан мада ки бинен, видео кунен. ин амирӯз фаро расид духтарако, ҳамин хоҳарак доштай аз анамин кардигане ки шумо пурсида буден. чӣ хеле гуфтам, 600 сомон нархаш барои шумо. баъд духтаракои хушрӯ, ана ин намуд кожинкои лазернира мепурсен бисёр шумо. ина бори новинка, модели новинкаш анамин намуд омадай. хоҳара ки ма дора 2150 сомон нархаш барои шумо духтаро. и дарозшай аз зону да поёнай биненда, аз ду тараф замш омадагиай. ана баъд и тарафош бошад ам хе чӣ дорад, диден, лазери гулдор. размеро ҳастай, хичам аҳамияте, чӣ хе дарозаки хушрӯвай. мана хоҳишмандо, ин фирмаи нақшай мисол ҳичи намешава, сафед намешава. ҳозир паделкаш бисёр биромадагиай духтаро. туркӣ гуфта, туркиш нест, дигар хелай. вале анами хоҳари ма худаш ки бораи Туркия меёра, якумсорча дора. пӯшидед, сиёҳ вай намеша, сафед намешава. хулас духтарако, инчунин аз анаи палтои дароз омадагиай. иям бори оригиналаш 1200 сомонай. мана метавонед ки бо хучона пурсен дар бораи доставкаш, дар бораи мисол качеству размеро маълумоти бештар аз хучон гирен духтаро. вайш натуралниай мехуш, бештар размерои большимерка доранд. мана хоҳишмандо, иям ҳами хел материалаш хушрӯай. шушта мепӯшен, ҳичи намешава. бо инам хеле палточа доранд. фасони хушрӯ 1300 сомонай духтарако. як маротиба бо бинет магазинора муқоиса кунед, ба метавонед ки харидорӣ кунед. мана аз пеш бо аҷоибот фасонай. мисол дар навор ҳамаям хушрӯгиш намебиёя.
вале аз пеш ки дидед сифатша мефаҳмед духтаро. Инчунин анама хел безрукавкако омадагиай бори турецки 1150 сомон барои шумо духтаро. ҳам дарозай, ҳам ира на материалаш ягон чӣ мешавад, на мисол сангчаву ҳамин чизое ки дора ягонташ намеафтан. Мехаш оригиналай, диден гарданашда мана дарозай, даронаш бинен утеплённа кадагиай аз тараки хушру дора бо сифат духтагиай. Баъд чӣ хеле гуфтам тоза и фирмаи нағзай. Бо занг занед духтарако дар бораи фирмаош худаш маълумот метиҳам. Инчунин духтарако дар иҷа пояфзоло ҳастай, аксия шудагиай. Инам пояфзолое ки мебинен ҳамашон аксиони нархай аз 40 сомон мисол аксияш ҳаст то 70 сомон. Мисол ҳамин чиз 250 сомон бошад, 40 сомон арзон кадагиян, 210 сум шидагияй. Анау дигарош бошад то 70 сомона аз замин нархое ки буд арзон кардагиян. Нархошона бо аниқтар айхичон кунен духтарако. Чӣ нархай метавонен баъдан харидорӣ кунен. Иноям ҳамаш туркияй. Чӣ хеле ки ма гуфтум ҳозир ҳама бори турецки задагиян. Мана ини падделкаҳои хитоиш бисёр омадагияй, лекин и туркияй духтаро. хоҳишмандо ина туфличаакои ваям ҳастай бабочка. Ино ҳозир мода шудагиян. бори дигар такрор мекунам, аз он нархое ки доштан нархоша аз хичон аниқ кунен. ҳамаш то 70 сума арзон шудагияй нархои пешина. Баъд духтарако ана ин намуд омадагияй зимистона дар барфу борон амира пӯшӣ мешавад. тоза бори туркӣ. нархи ино 350 сомонай. мана оригиналош. чӣ хеле ки ба мо гуфтан аз ҳамин модели дигар хелтаракаш порсол буд. бисёр муштариое ки харида буданд ҳамашон розиян, зеро ки беҳадам ҳам сифаташ хубай, ҳам моделаш хушрӯай. мисол кати куртаям хушрӯ метова, кати мисол брукам пӯшӣ хушрӯчай. хулас духтаракои хушрӯ чӣ хеле гуфтум тона бо катихчон гап занон кунен. ана ин намудош бошад 320 сомонӣ. фирмаи мор. мана моделҳои новинка. касе ки аз 2 та боло мегирад бо арзон мешава. сифатҳои нағзаш ҳозир бовар кунен бозорда чӣ бори туркия агар якум рӯз биёяд, дуюм рӯзаш аллакай ҳаму чизора нусхаи паделкаш бисёр мешава. вале як духтар ки худаш рафта мисоли борора мебиёранд, туркия хичон мебиёранд, ҳамашта боварӣ ҳаст. мисол ана инчунин аз ана ин туфличаҳоям доранд ино. мана 350 сомонай инош. вечерний наряд. чӣ хеле гуфтам турецки. як гала бори дигар доранд. мисол бо шумо нависен шуна сураттон мепартоянд. аз сабабе ки навор дарози бад шида намешава, наметонем ҳамаша навор кунем. барои авай то қадри имкон ма шумода нишон додум. ана ин намудо ҳозир мода шудагиай 350 сомон оригинало. мана хоҳишмандо пасони бад ҳаминора фирмаҳош фарқ мекунад духтарако. мисол ки баъзе фирмаҳош ҳастанд ки ҳами фасонай, не ки фирмаш дигарай, фирмаи арзонтаршай ин намудош бошад. анам хел 350 сомонаш. бори дигар такрор духтаро ки пеш аз гирифтантон бо як бор рафта бинен. ане кардиганама шумода нишон дода будам духтарако. баъд инчунин духтаро шарфҳо доранд. ҳар намуд шарф доранд. дар бораи нархошон бо метавонен хичонкати гап занон кунен. иноям ҳамаш туркиян. биненда чӣ хел шарфакошон хушрӯ. тоза борои турецки. баъд духтаро и кардигана бинен чӣ хел хушрӯ. аҷоибот. нархаш 1100 сомонай духтарако. мана дарунша бинен ҳам хел подклад дора. мехаш оригинал. фирмаи лазалинай. инчунин духтаро ино бамбула доранд. бамбула ранги ипекай, лекин
аз ипекдам камакак ғавзтаракай бинед чӣ хел хушрӯ ира то 900 сомона мефурӯхтиянд. ай хоҳараки мо бошад 750 сомон мефурӯша, бенигиниша бошад 700 сомон. ина каседа дар корай метавонед ки хичонда нависен бо пурратар маълумота метиятона дар бораи ҳамин материалҳо. мана чӣ хеле гуфтам ипекда монандӣ дора, лекин ипек нестай духтаро. ана ин шолка, шолки дубайский туркӣ духтаро. дар бораи нархи навои шол бо метавонед хичона пурсед. и тинкак нестай, ғавсаки хушрӯ бошай. чӣ хеле гуфтам тоза бори турецкий бохай нависен шуна бо шумода мефаҳмонам. хушрӯа сангоша бинен беҳад сангои наздики хушрӯзадагиай. баъд инчунин ипек доранд духтарако. ана ипекай. дар бораи нархи ипек ҳамроҳи қичон бо гапзанон кунем. мана ипекҳошонам хушрӯай ба фикрам 650 сомон буд духтаро. нархш фаромӯш шидай барои ҳавай. шумо метавонед ки хичонда бинависен бо шумода мефаҳмонанд. ина беҳад хушрӯ ё 650 сомон ё 700 сомон. рақамошон ҳаст дар рӯи экран. нависен бо шумода